салому дуруд дӯстони азиз. Ана имрӯз боз як лоиҳаи мо дар бораи суханони дуруст аст. Вақте агар мо мехоҳем ба забони модарии худ хушрӯтар гап занем, дуруст аст ки мумкин мактаби забони модарӣ нарафтем ё ки кудум донишгоҳҳои забони модарӣ нахондем ё чизи дигаре, аммо бозам мушкил нест. имрӯз замона пешрафтааст, мо метавонем аз ин тариқ ёд бигирем. Масалан, якум навбат дар ҷое ки тӯғрӣ ё ки правилна окей гуфтан, метавонем фақат дурустро истифода кунем. Дар кишварҳои мо дурустро бисёр кам истифода мекунанд. Ба ҳамин хотир як озмоиш кунед, яъне попробовать кунед, канем метавонем ё не. Гап зада метавонем, дар байнаш дуруст гӯем. Масалан, ман тамрин кардам ё ки машқ кардам, тавонистам. То ҳолиам метавонам дуруст гуфта дар байни гапам қатъӣ кунам, дар байни гапам ҳамна истифода кунам. Ба ҳамин хотир марҳамат дӯстон, ин аксро барои худатон гирифта монед. Ҳар дафъа дидед дурустро ёд бигирем, дуруст сухан кардан ёд бигирем.